дар шаҳри Панҷакен аз сабаби номусоид будани обу ҳаво ва хунукназарии масъулон чароғак дар маркази шаҳр назди бинои эсхат аз кор мондааст. Ин боиси халалдор гардидани ҳаракати нақлиёт ва одамон мегардад. ман шаҳранди ҳамин гузар хонума ҳаминҷа бам светофор муддати як ҳафта боз кор накарда истодааст. роҳбари корхона назорат мекунад ё не? Я садама шавад ё ронанда ё пиёдагар. Барои ҳамин роҳбарият илтимос мекунад ки светофор дар инҷо наздик ба кор дароранд. Одам серода мен дар инҷо калие то маркази шаҳр бонки эсхата бо пага мактаб сар мешад мактаб бачаҳо мактаб мераванд. Барои илтимос ҳамин ҳамин чораши дида шавад. умраш худи манам мошина эътибор намекунам знакам нест пешеход. знаки пешеход нест шофёрҳо риоя намекунанд умраш авариш занҷиданд. ҳавоҳо гарм буд ки набуд саволам нест. من خواهش میکنم که همین صاحب کنند. ما شهروندان شهر پنجاکن خواهشمندیم که از مسئولان چراغک راهنما طول چند روز است که چراغک‌های راهنمای ما فعالیت نمی‌کنند. ما خواهشمندیم که از آنها این چراغک‌ها را به کار دارند. از رانندگان خواهش می‌کنیم که به چراغک‌ها اهمیت جدی دهند. من راننده خسیر سنزه میشم. التماس محترم شخصانی خالص میکنم که همین سویتافور رو توغیر کنند و ما بفرشن گذاریم مردم азоб кашиданд моҳонам азоб кашиданд. умед мекунем ки масъулон дар ҳама сатҳ барои ислоҳи ин камбудӣ тадбирҳо меандешанд, зеро дар минтақаҳое ки он ҷо чароғаки роҳнамо фаъолият надоранд нақлиётҳои хатсайрҳои 1, 2, 3, 4 ва ғайра ҳаракат доранд. аз ин хотир аз ронандаҳо ҳамзамон пиёдагардон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба қоидаи ҳаракат риоя намоянд. гузориши Дилшода Ҳалимова, Шоҳусайн Солиҳов.